ассалому алайкум дӯстони азиз. Аз ҳама шумо хоҳиш мекунам, касе ки моро гӯш мекунад, мефаҳмад, тамошо мекунад, я лайки дар зери навор монед ва муроҷиати ман ба тамоми блогерони тоҷикӣ ки дар Русия ва дар Тоҷикистон кор мекунед. Аз ҳама шумо илтимос эҳтиёт бошед. Боз як бори дигар эҳтиёт бошед ки ба доми чунин шайтону ҳаромхӯру лаъин гирифтор нашед. Барое ки ҳозир як бадбахте ки ҳамин рақамҳоша дидесен, мақсад ҳамин рақамҳоҳай ва ҳамин ном фамилия қатъӣ биромадагиай ба карташ пул роӣ кардагиянд. Мақсад бо номи авиакасса фреб мекунад, мегӯяд ки аксия додагӣ ҳастем. Билетҳои 20,000-ра 10,000 мегӯяд, 10,000-ра 5,000 гуфта фурӯхтестай ва чандин бародаро мезананд, пул роӣ мекунанд. Ин бадбахт мегирад, чор нишон мекунад ва албатта ном фамилияш ҳасте ба ҳамин рақамҳо ҳастанд. Мақсад рақамҳои дар поён ҳамин рақамҳо қатъӣ ватсап қатъӣ мебироянд. илтимос аз ҳама шумо ҳамин ном фамилия ки биромад, дигару дигар биромад, ҳеҷ кадомашда бовар накунед. Барои чӣ ин кора кардем? Ба хотири оне ки мо дар нависанд гуфт реклама мекунӣ. Гуфтам бале. Вақте реклама кардам, ин бадбахт як ҳаромхӯр будай. Ин хеле ҳаромхӯрора 7 пӯстшон, яъне ки ҳамин гузаштаҳошон ҳаромхӯр омадагиянд, ҳаромхӯр мераванд. Вақте менависӣ мегӣ бародар чӣ ба ин кора кардӣ? Мега пул кор кардан накунай. Раҳи пулкоркунӣ ҳамияй. дӯстони азиз, илтимос мекунам аз шумо. Касоне ки ҳамин шинос доранд, ҳамин ном фамилияра хоҳиш мекунем ки ба вазорати корҳои дохилӣ битан. Ҳамин ном фамилия қатъӣ меёванаш. Ин одаме ки пули як бародар монда не, балки пули якчанд пулои хоҳару бародарои ғариби моро хӯрдестанд. Илтимос аз шумо дар зери навор лайк монед, то ки дигарҳо ҳам бинанд ва муроҷиати ман ба тамоми блогерои Тоҷикистону дигару дигаре ки мақсад моро мефаҳманд, садои моро гӯш мекунанд. Илтимос аз шумо ки фақат навора паҳн кунед таом ва ба ин хел ҳаромо, ба ин хел одамо бовар накунед. Чӣ хеле ки гуфтем, инёро ҳам гузаштаҳошон ҳаромхӯранд ва инё ҳам ҳамин хел ҳаромхӯр омадагиянд. Вақте насиҳатшон мекунӣ, ҳақорату дашном мекунанду чор намекунанд. Эҳтиёт бошед.